салом дӯстони азиз, дар комментария мара нависте ки дар бораи офати табиие ки дар Абдураҳмони Ҷомӣ дар ҳамин ноҳия рӯй дода ягон маълумот ё ягон видео бошад пай хусиятмон. Рости гап дута видео ёфтум, якта ай фейсбук, якта дига кадоме мада равон кардак ва дар озодӣ ҳамқа хондум ки 100 гектар замин фурӯ рафта дар ҳамин ҷои худаш якбора 100 гектар замин фурӯ рафта. дар ҳамун 100 гектар замин 15 хона буда ва хонаҳоро ҳам хеле чаппа шуда дарун рафтиян. 15 хона ва чанд одам аҳолӣ дора, оли ҳисоб ҳасадаш давом дора ва азбаски ҳам хеле фалокат рӯй дода, одамҳоро дигар ҷоҳозӣ кучондиянд, ҷои амнтар ва тадқиқот мебаранд ки барои чӣ хел шуда якбора масалан боришоти зиёд набуда мушабу рӯз ки ай боришоти зиёд мисол фурӯ рафта боша. дӯстони азиз, дар инҷа ду навори кӯтоҳа мегузорам тамошо кунен ва мебинем ки дар инҷа дар ҳамин шабу рӯз чӣ ҳодиса рӯй дода ва одамое ки дар ҳамон вақт будиян успед кардиян камакак видео кунанд. баъд бо видеои алоҳида ба фикрам махсус журналистҳо кардагиянд, барое ки навори босифата ай баландии сёмка кардагиянд. ҳатто ҷа нависта шудагие ки фурӯравии пурасрори замин дар ҳамин ноҳияи Кӯйбеш. Bela uspenek tersi. Bra. Não.